Даҳҳо сокини як манзили зист дар шаҳри Душанбе баъди давутози зиёд санадҳои соҳибмулкиро дарёфт карданд. Соҳибкорони узбек аз ислоҳоти иқтисодии Узбекистон интизороти бузург доранд. Бонки ҷаҳонӣ низ гуфтааст, ки фазои тиҷоратӣ дар ин кишвар беҳбуд ёфтааст. Ҳозир бахши молиёт метавонад бо қисмати молӣ машғул бошаду хариду фурӯши асъори хориҷиро такмил намояд. Мо бошем бо стратегияи корамон ва ҷустуҷӯи ҳамкорони эҳтимолӣ машғул бошем, на кофтукови пули хориҷӣ. Ва ки беҳтар, дар Душанбе падароне, ки бо духтарони худ ифтихор мекунанд, соҳиби ҷоиза шуданд. Духтарони ман одобу ахлоқи намунавӣ доранд ва дониши аъло мехонанд ҳамаш. Аммо барномаро бо вазъи шоҳрои Душанбе Чаноқ оғоз мекунем. Ҳаракат дар ин роҳ, ки шимоли кишварро бо маркази Тоҷикистон мепайвандад, дирӯз баъди боришоти зиёди барф баста шуд. Ҳамкорони мо барои ошноӣ бо вазъи роҳ ба ноҳияи Варзоб рафтанд ва ин гузоришро фиристоданд. Ин охирин нуқтаи роҳи Душанбе Чаноқ мебошад, ки мошинҳои бузургҳаҷм то инҷо омада мерасанд. Аз ин ба баъд дар идомаи роҳи Душанбе Чаноқ мошинҳои бузургҳаҷм дигар иҷозаи рафтан надоранд ва он мошинҳои бузургҳаҷме, ки то инҷо меоянд, онҳо ҳам барои кашонидани ангиш то инҷо мерасанд ва барои идомаи роҳи Душанбе Чаноқ ва роҳ ба сӯи ноҳияи Айнӣ дигар ҳақ надоранд. Гуфтем, равем то пеши мошина, ки ягон нақлиёт неста, фақат мошинаи майдар сарду содану. Мошина калона мегӯм, ки боло галалёта яхай, агар хум занан раҳ соз кунам, ба меравам, мегӯм. Инҳо мошинҳое мебошанд, ки аз шабонарӯзи гузашта ба ин тараф дар инҷо дармондаанд ва наметавонанд роҳи худро идома бидиҳанд. Ин мошинҳои бузургҳаҷм аз самти Душанбе бояд ба самти Хуҷанд маҳсулот интиқол бидиҳанд. Ронандаҳо мегӯянд, ба онҳо гуфтанд, ки то соати 15 имрӯз бояд роҳ боз шавад, вале онҳо бовар надоранд, ки роҳ то ин соат низ боз мешавад. Ба гуфтаи ронандаҳо, ҳарчанд ин мушкил ҳамасола бо фарорасидани мавсими сармо дар роҳи Душанбе Чаноқ мавҷуд аст, вале имсол каме барвақттар шурӯъ шуд. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Дар пойтахти Тоҷикистон зоҳиран мушкили тақрибан 100 хонавода, ки дар байни ду ширкати сохтмонӣ ва бонк дармонда буданд, ҳалли худро пайдо кард. Даҳҳо сокини пойтахт билохира баъди 2 соли интизорӣ санади расмии зистро дар яке аз баландошёнаҳо соҳиб шуданд. Мирзонабӣ Холиқзод, ки аз аввал ин моҷароро пайгирӣ дошт, гузориш медиҳад. Беш аз 100 хонаводаи ин хонаи истиқоматӣ воқеъ дар маркази шаҳри Душанбе дар хиёбони Рӯдакӣ пас аз созиш бо фармоишгарони ин бино ҳаққи соҳибмулкиро ба даст оварданд. Баҳси сесолаи истиқоматкунандагони ин бинои баландошёна бо фармоишгаро, ки 3 сол идома ёфт, дар натиҷаи баҳсҳо, муроҷиатҳо ба додгоҳ, ба додситониҳо ва ба созмонҳои дифоъ аз ҳуқуқи башар ин имконро ба дасти онҳо дод, ки ниҳоят соҳибони мулки худ шаванд. Ширкатҳои Бунёдгар ва Империя Востока, фармоишгарони сохтмони ин манзили 12 табақа, ба омода кардани санадҳои соҳибони ин манзил, ки ҳудуди 100 хонавода мебошад, шурӯъ кардаанд. Феълан 40 нафар соҳиби санадҳои соҳибмулкӣ шуда, дар корхонаи сабти амволи ғайриманқул қайд шудаанд. Маълумотнома дар кор мешуд, ягон ҷо барои кадом ташкилотҳое, ки масалан барои кор дохил шудан, барои ягон чиз, албатта ягон намешуд, барои он ки мо ба қайд гирифта нашудагӣ будем. Даҳҳо сокини ин манзили истиқоматӣ дар гирдбоди кашмакашҳои Агроинвестбонк ва ду ширкати сохтмонӣ, ки ба гуфтаи онҳо мутааллиқ ба хешовандони раиси ин бонк Муродалӣ Алимардонов ҳастанд, дармонда буданд. Сокинони ин манзил қаблан гуфта буданд, ки 2 сол пеш ба умеди соҳиби манзил шудан бо суратҳисоби ширкатҳои Бунёдгар ва Империя Востока пул гузаронданд. Дар ин миён ширкатҳо натавонистанд қарзи Агроинвестбанкро баргардонанд ва дар ивази қарз биноҳоро ба бонк доданд. Ҳамин хел хабари бардурӯғ доданд, ки гӯё ки бино ба бонк ба гарав гузошта шудааст. Мо ина санҷидем, дидем, ки ин гап бардурӯғ будааст. Бо роҳбарияти компанияи ҷдммон Империя Востока ва ҷдм Бунёдгар вохӯрӣ кардем, хатиёшон шиштем, ҳамсӯҳбат шудем. Баъд дар натиҷа маълум шуд, ки байнашон чӣ проблемое буд, ҳалли худаша ёфта истодааст. یک نماینده شرکت امپریا وستاک هم این خبر را تصدیق کرد، گفت دیگر اگرو اینوست بانک به مسئله ثبت منزل ها دخالت ندارد و تمام مراحل ثبت خانه ها را پره شرکت های فرمایشگر امپریا وستاک و بنیادگر به دوش گرفتند. ساختمان منزل 12 آشیانه در مرکز شهر دوشنبه بر اساس قرار حکومت دوشنبه از 6 دکبر سال 2013 آغاز گردیده در ماه اوگوست سال 2015 انجام یافته است. فرمایشگر اساسی این ساختمان امپریا وستاک بوده، کارهای ساختمانی 2 سال و 1 ماه را در بر گرفته است. برای ساختمان این بنا 29,700,000 سامانی خرج شده است. Гузориши Мирзонаби Холиқзод буд. Вақте бори нахуст мо дар бораи сокинони ин баландошёна гузориш нашр карда будем, нафарони зиёде бо ҳамин мушкил ба мо муроҷиат намуданд. Умед мебандем, ки барои онҳо низ василае пайдо мешавад ва ба манзилҳои қонунии худ мерасанд. Нигоҳе меандозем ба Ӯзбекистон. Дар давоми як соли раёсати ҷумҳурии президенти Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев фазои соҳибкорӣ дар ин кишвар ба қадри кофӣ тағйир ёфтааст. Созмонҳои байналмилалии молӣ ҳам ба пешрафтҳои Ӯзбекистон дар ин бахш таъкид мекунанд. Тафсилоти бештар аз Соҷидаи Мирзо. Бо дарки аломатҳои тағйири фазо дар Ӯзбекистон, соҳибкори маҳаллӣ Ҳикмат Абдураҳмонов мехоҳад як бинои 10 ошёна бунёд кунад ва дар он фаъолияти ширкати машваратии тиҷорати хориҷиро ба роҳ монад. Дар давраи ҳукмронии президент Ислом Каримов Ӯзбекистон дар рӯйхати кишварҳое қарор дошт, ки дар инзиво буданд. Каримов, ки зимоми қудрати Ӯзбекистонро аз замони Шӯравӣ дар даст дошт, саҳнаи сиёсиву иқтисодии кишварро ба шиддат назорат мекард. Ӯ на ба Русия бовар дошт, на ба Ғарб. Захираҳои бузурги маводи сӯхт, пахта, ғизо, мошин ва маводи кимиёвии ин кишвари Осиёи Марказӣ тоҷирони зиёдро ҳоло ба Ӯзбекистон ташвиқ мекунад. Вале ҳамзамон нигаронии сиёсӣ низ кам нест, зеро зодагони Ӯзбекистон дар ҳамлаҳои террористии Ню-Йорк, Стокҳолм, Истанбул ва Санкт Петербург, ки ҳаёти даҳҳо нафарро аз байн бурдаанд, нақши калидӣ доштанд. Президенти феълии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев, ки як сол пеш сари қудрат омад, мубориза бо ифротгароии исломиро идома дода, ҳамзамон бо эҳтиёт ислоҳоти иқтисодиро низ матраҳ кардааст. Моҳи август Ӯзбекистон эълон кард, ки то соли 2019 визаи хуруҷ барои шаҳрвандони кишварашро лағв мекунад ва ӯзбакҳо, махсусан муҳоҷирони корӣ, бидуни маҳдудият имкони сафар ва кор дар хориҷро ба даст меоранд. Муҳоҷирати корӣ ба Русия барои бисёр оилаҳои Ӯзбекистон манбаи асосии даромад аст. Моҳи сентябр, баъди бойкоти тӯлонии ширкатҳои ҷаҳонӣ, ки бинобар истифодаи нерӯи кӯдакон дар пахтазор аз харидории пахтаи Ӯзбекистон даст кашида буданд, Тошканд пахтачинии донишҷӯён, муаллимон ва табибонро мамнӯъ кард. Абдураҳмонов мегӯяд, ислоҳоти пул, ки қурби воқеии суми Ӯзбекистонро собит мекунад ва нуфузи бозори сиёҳро коҳиш медиҳад, барои пешбурди тиҷорат кӯмак хоҳад кард. Дар гузашта мо нисфи вақти худро барои дарёфти ҳамкор ва нисфи дигарро барои дарёфти пули пардохтӣ масраф мекардем. Ҳозир бахши молиёт метавонад бо қисмати молӣ машғул бошаду хариду фурӯши асъори хориҷиро такмил намояд. Мо бошем бо стратегияи корамон ва ҷустуҷӯи ҳамкорони эҳтимолӣ машғул бошем, на кофтукови пули хориҷӣ. Қаблан табодули суми Ӯзбекистон маҳдудияти бисёр дошт ва қурби сум дар бонкҳои давлатӣ ва бозори сиёҳ қариб 400% фарқ мекард. Имрӯз ҳам шаҳрвандони оддӣ наметавонанд пули хориҷиро ба осонӣ пайдо кунанд ва аз ин рӯ то ҳанӯз нуфузи бозори сиёҳ эҳсос мешавад. Дар ҳар сурат, ниятҳои неки Ӯзбекистон аз назари созмонҳои байналмилалии молӣ дур намондааст. Имсол Бонки Ҷаҳонӣ беҳбуди фазои тиҷоратии Ӯзбекистонро дар миёни 10 кишвари сафи аввал гузошта ва Ӯзбекистонро дар байни 190 мамлакати рӯи олам дар мақоми 74 ҷой дод. Бармегардем ба Тоҷикистон. Вазорати умури дохилии Тоҷикистон расман аз боздошти гумонбар дар куштори сокини 20-солаи шаҳри Турсунзода хабар дод. Ин ниҳод дар қатли Марҷона Шерхонова, ки ҷасадашро аз мошини бетоншӯрӣ чанд рӯзи пеш пайдо карданд, сокини 29-солаи ноҳияи Восеро муттаҳам медонад. Ин мард рӯзи 24 ноябр дастгир шуд. Гумонбар рӯзи 14 ноябр дасту пои Марҷонаро баста дар дохили мошини шахсияш тамғаи нов ба ӯ ба зӯрӣ оберо нӯшондааст, ки дар он 190 дона доруи димедролро омехта карда буд. Дар натиҷа Марҷона дар дохили ин мошин ба ҳалокат расидааст. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Дар Душанбе падарҳои беҳтаринро, ки бо духтаронашон ифтихор доранд, муайян намуданд. Бунёди нуфузшумории Созмони Милали Муттаҳид бо анҷоми озмуни вижа исми падаронеро эълон кард, ки дар бораи духтарони худ иншо навишта, аз бартарӣ ва истеъдоди онҳо қисса карданд. Мубтакирон мегӯянд, падар дар ҷомеаи суннатии Тоҷикистон нақши муҳим дорад. Аз ин хотир бо ин роҳ мардони ҷомеаро ташвиқ мекунанд, ки дар пуштибонии духтаронашон дар таҳсилу кор фаъолтар бошанд. Бунёди нуфузшумории Созмони Милали Муттаҳид бо натиҷагирӣ аз озмуни «Ман бо духтарам ифтихор мекунам» исми 8 падареро эълон кард, ки дар бораи духтарони худ иншо навишта, аз бартарӣ ва истеъдоди онҳо қисса карданд. Давлаталӣ Шарифов, сокини шаҳри Душанбе, барои иншои беҳтарин дар бораи 4 духтари донишҷӯяш барандаи ҷоизаи Созмони Милали Муттаҳид шуд. Дар иншоам навиштам, ки ба духтарони ман одобу ахлоқи намунавӣ доранд ва дониши аъло мехонанд. Ҳамаш бо дар гурӯҳи бюҷетии 4 донишгоҳи шаҳри Душанбе таҳсил мекунанд: донишгоҳи тиббӣ, донишгоҳи аграрӣ, донишгоҳи омӯзгорӣ ва донишгоҳи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ин озмун, ки моҳи июл эълон шуда буд ва дар чаҳорчӯби маъракаи байналмилалии 16 рӯз бар зидди хушунат ҷамъбаст гардид. Соли ҷорӣ ба озмунҳои иншо ва суратҳои беҳтарин дар мавзӯи «Ман бо духтарам ифтихор дорам» бештар аз 100 матн ва ҳудуди 600 акс ирсол шуд. Масъулони озмун ҳадаф аз интихоби ин мавзӯъро талош ҷиҳати ташвиқи падарон ба хотири пуштибонӣ аз таҳсилу илмомӯзӣ ва мавқеи духтаронаш дар хонавода ва ҷомеа унвон карданд. Як падар якчанд сол фарзанд намеёбанд, баъд як духтарчая аз кӯдакхона мегиранд. Аввал ҳамун падар ҳисси падарӣ гӯё ки пайдо намекунад. Баъд вақте ки ба дасташ мегирад, ҳамун духтаракаш якум бор табассум мекунад, ҳамон вақт дилаш гӯё ки як такон ҷиғи карда мемонаду мегӯяд, ки ман ҳамин ҳақиқатан духтари ман ҳаст. Дар оянда ман чизе аз дастам биёд мекунам, ки ҳамин духтари ман калон шавад, ба воя расад, маълумоти олӣ гирад, барои ҷомеа як фоида биёрад. Афзоиши занҳои муваффақ дар бахшҳои мухталифи ҷомеаи Тоҷикистон дар солҳои ахир тафаккури бартарии ҷинсӣ дар хонаводаҳоро бо оҳистагӣ аз байн мебарад. Ҳарчанд ҳанӯз ҳам дар хонаводаҳои мазҳабӣ, ки маъмулан муҳофизакоранд, бартарии писарҳо эҳсос мешавад. Дар ҷомеаи Тоҷикистон аз 5 зан як нафар мавриди озори ҷинсӣ ва ё равонӣ қарор мегирад. Намояндаи доимии барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон гуфт, хушунату зӯроварӣ нисбати занон имкон намедиҳад, ки занон тавоноии худро истифода карда барои таҳсили пешрафта дастрасӣ пайдо кунанд. Бар асоси омори расмӣ 51% ҷамъияти Тоҷикистонро занону духтарон ташкил медиҳанд. 48% коргарон дар Тоҷикистон занонанд ва наздики 1 миллион зани хонанишин ба сар мебаранд, ки аз 25 то 54 сол доранд. Додгоҳи шаҳри Хуҷанд духтури ҷарроҳи қалб Абдумалик Саломовро ба 5,5 соли зиндон маҳкум кард. Ин пизишк барои иртибот бо созмони мамнӯи салафия гунаҳгор дониста шуд. Саломов муҳлати зиндонро дар маҳбаси низомаш сангин пушти сар хоҳад кард. Ду шарики табиб ҳам мутаносибан аз 5 то 5,5 соли зиндон маҳкум шуданд. Ва барои дарёфти ахбори аз ин ҳам бештар шуморо ба вебсайти Радиои Озодӣ даъват мекунем. Дар саҳифаи Радиои Озодӣ дар Фейсбуку Одноклассникам хабару гузоришҳои моро меёбед. Наворҳои диданиро метавонед дар Озодӣ Видео Ютуб тамошо кунед. Агар обуна шавед, боз ҳам беҳтар. Ташаккур барои ҳамроҳӣ ва Худо нигаҳдор.